салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Бародарон, касоне ки маро мешунавед, ман як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон дифоъ аз акаи Иззат Амон мекунам. Он шахс гуноҳе надошт ва ҳама медонед, ки вай ягон гуноҳ надошт. бе ягон сабаб ӯро дастгир карда ва ба Тоҷикистон интиқол додам. ман як шаҳрванди оддӣ ва дифоъ аз Иззат Амон мекунам ва мехоҳам, ки ӯро ба озодӣ равона кунанд. ва шумо ҳам медонед, ки дар вақти карантин ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо ягон кӯмаке накарда буд ва Иззат Амон чӣ кӯмакҳое, чӣ ҷонгудозиҳое карда буд дар вақти карантин ва ҳамаи моро нагузошт, ки бекасу танҳо бимонем. ва имрӯз мо бояд он хубиҳое ӯ карда буд барбигардонем. озодӣ ба акаи Иззат Амон. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ассалому алайкум ва тамоми мардуми муҳоҷир ва мардуми Тоҷикистон. озодӣ ба акаи Иззат Амон. бетараф набошем бародаро. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ман шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳукумати Тоҷикистон мехоҳам Иззат Амонро озод кунам. Иззат Амон бегуноҳ аст. посольстве Тоҷикистон даем он аз сагонҷа ягон мардак нашид ки бия 3-4 сага ягон мардак нашид ки бия ай акай Амон муҳофизат кунад. ина посольстве Тоҷикистон. одамои пишти экран, пишти клавиатура шумо дар ин дахл дора. менависем пага пага ку якта мардак шем биен ишом тен мардитона. акай Амон ҳама да ёрдам кага Иззат Амон. ҳама да дуруни чӣ рафта буд? Балнесо, аэропорт, да карантин. ку мардитона ишом тен биен. ягон кас неста. соат 12 шидеса ягон мардак неста ки бия. бародаро, бетараф набошен. акай Иззат Амон. биен ҳама каса ай бай дина занаш я намуд гап зад ки мард ба мон вори муҳоҷиро. бетараф набошем бародаро. ҳичкара намекиша. ҳичка чӣ намекуна. унаоҷа ҷамъ шидам бародаро. ҳозир мерем ай пеш бо. озодӣ ба Иззат Амон. салому алайкум. ман шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳукуматдорон талаб менамоям, ки акаи Иззат Амонро озод кунанд. озодӣ ба акаи Иззат Амон. озодӣ ба акаи Иззат Амон. озодӣ ба акаи Иззат Амон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ба ҳамаи бародаро ва хоҳарои азиз. хайр, ман ака як модар дорам, хонаву дар надорам. ҳама маро мешиносам, медонам. ман видеообрашение кардагӣ будам барои кӯмак. яки ман алҳамдулиллоҳ мусалмонам. ман вақте қадама дар роҳи ҳақ бондам, ҳеҷ вақт ақиб намегардонам. дар пастиҳои баландиҳои зиндагӣ дар бари маву шумо муҳоҷиро ки буд, бародар Иззат Амон буд. валлоҳ қасам, вақте ки бародар Иззат Амонро қапидан бурдан, ман шабҳои дароз хоб намерам. ман нанг дорам, номус дорам. ман гирьяи ҳамсари Иззат Амонро дидам, тоқат накардам. ман номус дорам. бародаро, бихезед. шабу рӯз дар бари шумо кӣ буд? бародар Иззат Амон буд. бародари маву шумо буд. имрӯз бибинед, қанотои моро кандан бурдан. қанотомона. ва ман номи худо хоб надорам. мара хоб намебарам, медонед. бародари мо Иззат Амон. ман хонаму дар надорам. мане ки мебинам ҳамеша зулмро мебинам. ба худо номусам меям. номус.
با خدا بیا مرا ببره محکم کنه برادر عزتمون آزاد کنه من جان ما در خطر میبونم اما او زن داره فرزند داره ببرورنش من نمیخوام را در حالت وزمینی در اهمیت شما ببینم در پستی های بلندی زندگی عزت همون بود که عزت همون بود که مهاجر را دست نمیکرد امروز ببینه مردم مهاجر قدر نداره پیشکی روسا قدر دارن اما ما تاجیکان نه برخیزیم برادر الله از جانم داده با میگیرش من یه بار اومدم یه بار میرم مستبین با میگم تون برادر رو بخیزه ایدست همه را میتین آزادی با من رو دادی نه آزادی با باید دونه آزادی با عزت امان ببروره نشتیسته و با نام خدا بیه مرا ببرننده مرا بزنه بکشنه برادر عزت همونه ببرورن با خدا ببرورنش او برادر از برای الله قدمش برای حق بونده بود برای حق میدانه شما برای حق بونده بود که جان ناموس شما تاجیکا در پستی بلندی ها در برتون بود امروز برای تنها میگذاره شرم کنین از خدا بترسیم با خدا مرگ او خیل بسلمانه که ویدیو ابرشنی نمیکنن دفاع نمیکنن آزادی با عزت امون آزادی را میخوام من تحت دل ناموسم اومده من شب و روز والا قسم خواب ندارم ای گلوم نمیگذره وقتی که نواری زنش تماشا کردم من ناموس دارم من ننگ دارم بیاین مرا بر محکم کنین برادر ما آزاد کنین سلام علیکم